Салому алейкум, ребята, пацаны, девчонки, бо ҳай-ҳа, каларахита диден? Гап надорам, акай душанбе полис лобойша нобат хатиба нафалят ҷазошон бите. Мумкин аст ки ҳамин одами хуб шаванд, не ки и каларахит амри маҳолаи одам шиданаш. аз панҷара дори нигоҳ, бо дута афти безебот. урод матра чанд бор гуфтам, як ҷо биши қарор. хулас ман хоҳиш дорам ки амра 15 сутка нева 6 моҳ маҳкамаш кунанд, бифаҳмад ки мақсад ки ҳаминҷа ҳаста ягон гап. хулас боқиву сарбанд хонаобод бошен. тоҷикистони мо ба пеш. акай душанбе полис, як ҷаҳон ташаккур. Ассалому алейкум, созен хубен иншоаллоҳ. Ная чақапидан иншоаллоҳ умедвор мешем ки то баъди моҳи шарифи рамазон сараш натан, што бо ҳам хеле видеоша накна, бо ҳам короша накна. вақте ки рақапидан мақсад дига видеоша ина удалита ага видеои беманиша. бо пишам ё одамое ки ҳастан ки мехезан чӣ гуфтан ё ма мардакош хеле чуна мардак гис мекунан. пиши خیلی آدم میخزن. شما مردک نیستین، شما یا بین آموز آدمی که پشتی خیلی آدم میخزین. مردک گفتگی آدم پشتی یا نمیخزن، فکری خونفدگی و خچه میکنه و زندگی حلالش هم میخپه، نه که دم دمی نه خیلی به دوا بگرده. تاش الله نگهبانتون، در پناه الله باشین.